ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба тамошобинони канали мошинҳои фурӯшӣ. Бародарони азиз, дар навори имрӯза ба шумо якчанд мошинҳоеро пешкаш мегардонем ва боварӣ дорем ки мошинҳо ба шумо маъқул мешаванд. дӯстони азиз, ногуфтан намонад ки ба шумо кадом намуд мошине ки маъқул аст, дар зери комментария нависед. мо онҳоро кӯшиш мекунем ба навор гирифта пешкаши шумо гардонем. бародарони азиз, агар шумо барои фурӯш мошин, хона, замин дошта бошед, ба ватсапи мо равон кунед, мо онҳоро реклама мекунем. фақат аз шумо як хоҳиш, дӯстони азиз, меҳнати моро қадрдонӣ кунед, яктаи лайки бепула бизанед ва подписатсия кунед. инчунин зангулаи канала фиседа монед, то аз ҳаррӯза наворҳои мо бохабар бошед. навора то охиша тамошо кунед. дӯстони гиромӣ, мошини якуми мо Opel Vectra B, соли барои 6997, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, передача коробка механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша соҳиби мошин 27000 сомонӣ мегӯяд. бо гуфтаи конкретни харидор боша арзон мешавад. номерои соҳиби мошин дар болои экран ҳаст. занг бизанед, айноми канали мо гап занед, арзонам мекунад. хоб, мошини дигар Daiwa Nexi, соли барои 6997, мотор 1.6 литр, сӯзишвориш газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин соҳиби мошин гуфтае ки краска талаб нестай, балонош плистижай, мошинча находуай фурӯхта мешавад. хоб, айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 21000 сомон гуфтае. номерои соҳиби мошин дар болои навор ҳаст. мошин дигар Opel Astra G дар кузуфи хаҷибек, соли барои 2000, мотор 1.6 литр, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 43000 сомонӣ. номерои соҳиби мошин дар болои экран. занг бизанед бародаро. мошин дигар Opel Astra F дар кузуфи седан, соли барои 6992, мотор 1.6, сӯзишвориш газ, передачааш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара. нарша соҳиби мошин 27000 сомон гуфтае. гуфта касе ки конкретни харидора арзон мешавад. номерои соҳиби мошин дар болои навор ҳаст бародаро. хоб, мегзарем ба мошини дигар. мошин дигар Opel Astra F дар кузуфи караван, соли барои 6997, мотор 1.6 литр, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. соҳиби мошин гуфтае ки мошина мефурӯшам, сум дар кор шуда, нархиш 40000. хоб, мошин дигар Opel Astra G дар кузуфи караван, соли барои 6999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 48000 сомонӣ мегӯяд. бо гуфтаи арзонам мешавад. мошинчаи хубай гуфтае, таъриф кардаи мошина. занг бизанем касе ки конкретна харидора бародаро, навор дад, номерои соҳиби мошин ҳаст. мошин дигар Opel Astra F дар кузуфи хачибек, соли барои 6999, сӯзишвориш газ, бензин, мотор шавтами 1.6, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён. нархи мошин 41000 сомон. номерои соҳиби мошин дар болои навор ҳаст. хоб, касе харидора айноми канали мо гап зана, бо арзоншам мекунад. хоб, мошини дигар Opel Astra G дар кузуфи караван, соли 1998, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархиш 52000 сомонӣ.
номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. бародаро занг бизанед. хоб дӯстони гиромӣ, меҳнати моро қадрдонӣ кунед, яктаи лайк, подписатсия ва зангулаи канала фиседа монед. мошини дигар Opel Astra N дар кузуфи караван, соли барошаш 2006, мотор 1.9, сӯзишвориш дизел, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хулас мошинча навай бародаро, мошинча вагонай, салафанпечай, ҳамаш пачкай мошин. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри хуҷанд, нархаш 57000 сомонӣ. номерои соҳиби мошин дар рӯи экран ҳаст, бародаро занг бизанед. хоб мошини дигар Daewoo Leganze, солиш 1997, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин газ, передача коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 18000 сомонӣ. хоб соҳиби мошин гуфтае ки занг бизана, коми конкретна харидорай бо арзоншам мекунем. хоб дӯстони гиромӣ, занг бизанед, мошинчаи хубай савдо кунед. мегзарем ба мошини дигар Mercedes Benz E-Class, солиш 1998, мотор 3D, сӯзишвориш бензин, передача коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нархша 85000 мега. номерои соҳиби мошин дар рӯи навор ҳаст. занг бизанед дӯстони гиромӣ. хоб бародарони азиз, ин буд якчанд мошинҳо баҳри шумо. хоб дӯстони азиз, боз такрорам шавад, дар зери комментария нависед кадом намуди мошинҳо ба шумо маъқул аст. мо ҳатман кӯшиш мекунем ҳамон мошинҳоро ба навор бигирем, пешкаши шумо гардонем. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед.